як дипломати амрикоӣ ҳукумати тоҷикистонро барои ҷилавгирӣ аз кори гурӯҳҳои динӣ ба қавли ӯ осоишта ва эҷоди баъзе маҳдудият дар пӯшиши мазҳабӣ ва манъи рафтани то 18-солаҳо ба масҷид интиқод кардааст. Кевин Коверт, кордори сафорати амрико дар душанбе рӯзи 16 январ дар як паёми расмӣ гуфт, ин иқдом боис ба нигаронист. изҳороти Кевин Коверт дар рӯзи озодии дин, ки ҳар сол 16 январ дар амрико таҷлил мешавад, нашр шуд. мақомоти тоҷик то ба ҳол ба паёми кордори сафорати амрико посухе надоданд. аммо дар оғози моҳи январи имсол дар вокуниш ба гузориши вазорати умури хориҷии амрико оид ба озодиҳои мазҳабӣ дар тоҷикистонро дар қатори кишварҳои мавридҳои нигарони хос ворид карда буд, ҷавоб дода онро беасос номиданд. аз ҷумла Сулаймон Давлатзода, раиси Кумитаи дин, танзиму анъана ва маросими миллии Тоҷикистон ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ин гузориш бар пояи ахбори расонаҳо таҳия шудааст ва аз воқеият дур мебошад. Кевин Коверт мегӯяд, Тоҷикистон талош кардааст худро аз гузаштаи начандон дур дар ҳайати Иттиҳоди Шӯравӣ, ки фишор болои диндорон зиёд буд, канор бикашад, аммо зоҳиран натавонистааст пурра раҳо гардад. кордори сафорати амрико дар Тоҷикистон гуфтааст, онҳо инчунин аз ифротгароёни динӣ нигарон ҳастанд, ки ба қавли ӯ дигаронро маҷбур мекунанд то ба эътиқоди динии онҳо мувофиқат намоянд. Кевин Коверт мегӯяд, амрико ба ин ақида пойбанд аст, ки ҳифзи озодиҳои динӣ ба бунёди ҷомеаи боз ҳам босуботтар мусоидат менамояд. аз ин рӯ гуфтааст, дар оянда бо ҳамаи ҳамкорон дар Тоҷикистон ва саросари ҷаҳон баҳри таҳкими ҳифзи озодии дину ақоид барои ҳамаи мардум ҳамкориро идома хоҳем дод. мо умедворем, ки кӯшишҳои мо ва кӯшишҳои онҳое, ки бо ин ибтикор муттаҳид ҳастанд, ба тавсеяи озодӣ барои мардум дар қаламрави Тоҷикистон ва дар тамоми ҷаҳон мусоидат хоҳанд кард. бори аввал нест, ки мақомоти амрико аз маҳдудиятҳои мазҳабӣ дар Тоҷикистон интиқод мекунанд. қаблан департаменти давлатии амрико изҳор дошта буд, ки дар Тоҷикистон Кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими миллӣ нозири тамоми ҳаёти мазҳабии мардум аст ва шӯрои уламои маркази исломӣ танҳо ниҳоди содиркунандаи фатво дар кишвар боқӣ мемонад. бо ин ки қонунҳои Тоҷикистон динро аз давлат ҷудо медонанд, фаъолияти ҳизби сиёсии динӣ дар ин кишвар манъ шудааст.